ҳамдорон азиз, салом алейкум. имрӯз 14 декабри соли 2024 мебошад. қарор дорем дар ҳавли ман шаҳри Душанбе дохили гармхонаи ҳавли ман. ҳамин дарахторе ки мебинед, ин дарахторо як аз бародарони ватандӯст ки мехоҳад ба монанди мо ватан обод шавад, аз худ дикам Покистон бо самолёт ҳамин ниҳоҳоро роҳӣ кардааст ки шинонда то дар Тоҷикистон мо зиёд кунем. туҳфа кардаги ҳастанд бе пул. бинед ки гурӯҳи Ангур ва Боғро тамошо карда ҳайати ватандӯсторо зиёд шуда истодааст ки аз хориҷи кишвар Акаи Шералии мо номашон Акаи Шералӣ, раҳмат Акаи Шералӣ, шумо мо тамошо мекунед, як ҷаҳон ташаккур ки мо дастгирӣ мекунед. ҳамин апелсинҳои сурх мебошад. мо ин апелсинро оли муваққатан дар инҷо мешонем. баъд худо хоҳад ман парне кардани ҳастам, яъне гармхона кардани ҳастам, кӯчонда модарӣ мекунем, аз ин зиёд мекунем, барои ки дар Тоҷикистон мо ин навъи апелсинро зиёд кунем, то дар Тоҷикистон ба ғарзи лимон, ба монанди лимон, апелсину мандарин ҳам бисёр шаваду ҳамихел арзонӣ шавад ва мо маҳсулоти ватании худамонро тозаву озода истеъмол кунем. бозори истеъмоли мо аз маҳсулоти ватанӣ пур шавад ва пул дар ҳамин деҳқони мо монад. ана ҳамдиёрони азиз, ин апелсинҳоро мо муваққатан мемонем, баъд рӯи баҳор мекӯчонем. худо хоҳад мо ин апелсинҳо калон мешаванд, мебанданд. мунтазам мо дар ин бора ба шумо боз наворҳо пахш мекунем, омода мекунем, нишон медиҳем. ва аз номи ҳамаи шумо, аз номи ҳамаи обуначиҳо ба Акаи Шералӣ як ҷаҳон ташаккур мегӯем. Акаи Шералӣ, дастатон дард набинад. худо ҳамавақт хушбахт бошед ба ин ватандӯстистон ки аз худ дикам Покистон шумо ҳамин роҳӣ кардед ки ватанда ҳамин бисёр шавад. ҳамдиёрони азиз, ба монанди Акаи Шералӣ боз ҳамин тирамоҳ, моҳи сентябр буд, аз худ дикам Англия ва мо як ҷавонмарде ки дар он ҷо кор мекунад, рости гап номашро фаромӯш кардам, дар телефон ҳаст, ба мо қаламчаи гелосҳои беҳтарине ки дар Англия мешавад, номи якташ гелоси Пенни, дуюмаш Свитхарт, Свитхарт мо оварда будем, агар авай бошад. равон карду мо дар боғи Фаридун пайванд кардем ва гирад ҳам вай ҳам яке аз Пенни гелосҳои беҳтарин мешавад дар Тоҷикистон. вай гелос ҳам бисёр кунем, гелоси ширини бо маззаи калони гӯштдорӣ ва сир харидор мебошад ки ба хориҷи кишвар равон карда мешавад. агар ҳамхелин ватандӯсто бисёр шавад, дар қабати мо якҷоя китф ба китф истода мо ватанро обод мекунем, даст ба даст дода ватанро обод мекунем. ана пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ беҳзи 100 000. ин гапро дар шоҳномаи безаволашон Фирдавсӣ нависондагӣ аст ва мо агар ҳамамон як нимамон муттаҳид шавему якҷоя амал кунем, мо ватанро обод мекунем. ҳамдиёрони азиз, мо боз интизорем касе ки дар хориҷи кишвар асту аз хориҷи кишвар ба мо ягона мод меваҳо роҳӣ мекунад ки мо дар ватан онро бисёр кунем, мо бисёр хурсанд мешудем. ҳамин кам мо як ба натиҷаи калони дилхоҳ ба натиҷа мерасем. ана ҳамдиёрони азиз, ин буд туҳфаи Акаи Шералӣ аз Покистон, апелсини сурхи ширин гуфтанд ки кам аст дар ҷаҳон. Акаи Шералӣ, боз як бор дига ман миннатдории худамро ба шумо баён мекунам. ҳамдиёрони азиз, имрӯз инчунин қайд карда илова кардани ҳастам ки тахминан 2 моҳ пеш ман дар Самарқанд будам, 8 ноябр буд, 1 моҳ пеш. ва аз он ҷо аз Акаи Собирҷонака 6 то гелос гирифтам, навъҳое ки дар Тоҷикистон нест. 2 та гелоси Royal Tiger, 2 та Свитхарт ва 2 та Скина. ин гелосҳоро низ ман худо хоҳад баҳор мешинонам
булояшро қайчӣ карда пайванд мекунам дар олучаҳои ғавси калон ва ҳарчи тезтар ин гелосҳоро мо зиёд мекунем то ин ки гелосҳои беҳтаринро мо ҳам истеъмол кунем, ҳам ба фурӯш бирорем, ҳам хориҷи кишвар равон кунем, то деҳқони мо соҳиби пул шавад. Мана ин боз навигари дигар оиди се намуд гелос ба Тоҷикистон ворид шуд, яъне Royal Tiga, Skina ва Sweet Ariana. Чунки қатори свитҳо бисёр аст, Sweet Ariana, Sweet Heart, бо свит дигар чи свит. Ман ҳамдиёрани азиз, мо амхел ҳаракатҳо карда судем, то дар Тоҷикистон навигариҳо бисёртар шавад, меваҳои хубтар, беҳтарин бисёртар шавад.